ассалому алайкум бародарои аҳли ислом ва бачаҳоянд ки дур аз ватан дар ғарибӣ ҳастанд. ин канали мо овози тоҷикистон барои шумо аст. имрӯз мо дар бораи як приложения гап мезанем. бо кӯмаки приложения шумо метавонед шабакаҳои тоҷикистон тамошо кунед. ин приложения медиабай ном дорад. ай Google Play дигар ҷойҳо метавонед установка кунед. ин осон аст. ҳай рафтем дига. медароед ва регистратсия мекунед. ман пеш регистратсия карда будам. барои ҳамин иҷада каналҳо буромадагии мана бисёр каналҳо ҳаста. синамои тоҷикистон, ҷаҳанномо, бахористон ҳаста, варзиш, сафина. дар инҷа шабакаҳои Россия ҳаста, O'zbekiston, Qozog'iston ҳамаш ҳаста. ҳай як канали тоҷикистон ба мемонем ку. якум канал дар куҷо буд? мана якум канали тоҷикистон мемонем. дар инҷа шумо кадомашро хоҳед намиҷиқи низкои средний высокий качествашро гуфтаистай. средний качество ба мемонем. گذشته 135 میلیون سومونی زیاد بوده. سرعت افزایش 141.3% را تشکیل می‌دهد. تنها استحصال سمنت در دوره مذکور بیش از 770,000 تن را تشکیل داده. همزمان مصالح دیواری گچ کردن، گچ و ману бародарои азиз, чӣ хеле ки дидем чӣ тарз ахбори тоҷикистон шудааста. шабакаи якум телевизиони тоҷикистона дидем. боз як бори дигар ба шумо нишон метиҳам. ахбори тоҷикистон шабакаи якум телевизиони тоҷикистон. метавонед дигарошам бимонед. дар инҷа бо ҳастанд каналҳои тоҷикистон, ҷаҳоннома, сенамо, бахористон, сафина, варзиш даб мемонем ку. дар инҷа футбол шидаистам бародарон. бемалол шумо метавонед дар инҷа футбол тамошо кунед ва дигар чизҳоро бинед. аз ахбори тоҷикистон хабардор шавед. ташаккур барои тамошои шумо. ба канали мо обуна шавед.